Ассалому алайкум, ҳамватанони азизу гиромӣ! Марҳамат намояд ба барномаи «Чашмаи умед». Дар ин барнома мо дар бораи муваффақ шудан гап мезанем, дар бораи сарватманд будан, тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал ва дигар бисёр чизҳоро мо дар ин барнома маслиҳат, пешниҳоди шумо мекунем. Мехоҳам, ки бисёр чизҳое, ки дар ин барнома гуфта мегузарам, ҳамин чизҳо ба шумо як фоидаи хуб биёранд. Вот, ҳамватанони азизу гиромӣ, аз хотир набароред, ки дар паси ин, дар таги ин видео лайк монед, инро роя кунед, тақсим кунед дар байни хешу таборатон, ёри рафиқатон, ҳамон инсоне, ки шумо барои вайҳо беҳбудии зиндагиро таманно доред, орзу доред, ба ҳамонҳо роя кунед, ки бисёртар халқи мо фикронаш дигар шавад, халқи мо тавоно шавад, ояндаи зиндагии худашро созад, шахсияти худашро созад. Ҳамватанони азизи гиромӣ, ҷамъияте, ки мардум доно ҳаст, дар ин ҷамъият зиндагӣ кардан осон аст. Ҷамъияте, ки бисёр одамо тавоно мешавад, сатҳи зиндагии мардум ба пеш мерад, зиндагӣ кардан осон аст. Не ки дар ҷамъияте, ки мардум нотавон аст, камбағал аст, ана бисёр мардум таи қарз ба аст, ана ҷои кор намеёбад, давай ҷамъият хеле мушкил аст зиндагӣ кардану пешравӣ кардан. Ҳамватанои азиз, ману шумо бояд ки нағз фаҳмем, ки пешравии ҷамъият ин пешравии мо ҳаст. Не ки пешравии ҷамъият аз чӣ вобаста аст? Аз пешравии ҳар як шаҳрванди тоҷик, аз пешравии ҳар як шаҳрванду миллати мо. Чӣ қадар ҳар яки ману шумо пешравем, ҳама қадар ватана мо обод шуда мегирад. Ҳамватанони азиз, ман мехоҳам, ки боз охирин дарсе, ки имрӯз мегӯям, нисбати тарзи фикронаи мардуми сарватманд ва камбағал аст. Тарз, то есть бедные люди мыслят категориями страх, то есть мардуми камбағал фикронаи тарс дорад, ҳаме чиза болои тарс мекунад. Нигоҳ кунед, тарс барои ваё то маҷбур нашад, намекунад. То пока жизнь не загоняет его угол. Нигоҳ кунед, я ҳамин то ҳаёт вая як маҷбурӣ накунад, ҳамон кора намекунад. Анаку мардуми сарватманд бошад, аз болои орзуш, то есть богатые люди мыслят категориями любви, то есть ино аз борои меҳраш кор мекунад. Нигоҳ кунед, я шумо ё ки болои меҳратон кор мекунеду зиндагии хуб месозед, ё ки шумо бекор мегардеду қарз ба меафтеду маҷбур шуда кор мекунед, ё ки шумо аз болои худатон фаҳмишатонро дигар мекунеду аз болои худатон кор мекунеду шумо варзиш ба машғул мешед, саломатии худатонро тарбия мекунед, ё ки шумо касале мешеду касал шумо маҷбур мекунад, ки варзиш ба машғул шавед. Яке ҳамин. Ё ки шумо нигоҳ кунед, мардуми камбағал аз тарсаша мекунад, мардуми сарватманд аз меҳраша мекунад. Ҳамон чи ба меҳр дорад, мехоҳад, ки ҳамон кора кунад барои ободӣ, барои хушбахтӣ, барои рӯзи ояндаи худашу фарзандош. Барои ҳамон, агар ки шумо ҳамин чиза дарк кунеду ба сараш шавед, кор пеш мерад барои шумо. Нигоҳ кунед, мардуми камбағал тарс а пеши вайҳо ҳаст, пешаш ба ки ҳаст, метарсад, ки сар кунад. Не ки вақте ки зиндагӣ маҷбураш кард, бад мекунад, ҳамон муддат ба тарс пушт меместад. Анаку нигоҳ кунед, мардуми сарватманд аз чӣ метарсад? Мардуми сарватманд мегӯяд, ки ман метарсам, ки агар ҳозир накунам, дар оянда қинам мешавад. Барои ҳамон ваё чӣ кор мекунад? Тарс а пушт мемонад ва мегӯяд, ки ман хато кунам, майлаш, азоб кашам, майлаш, не ки зато ман ёд мегирам, зато ман ҳаётама дигар мекунам, зато ман дигаргун месозам, зато ман шахси дигар мешавам, зато ман худам ба боварим зиёд мешавад, ҳунарам зиёд мешавад. Барои мардуми сарватманд меҳнат карда кардан мегиранд. Мардуми камбағал, тарзи фикронаи мардуми камбағал чи аст? Нигоҳ кунед, дуюм: откладывать деньги на чёрный день, то есть мо камакак пул пасандоз кунем, ки як рӯзи мушкилӣ ба кор мебиёд. Ин тарзи фикронаи мардуми камбағал аст: камакак пасандоз кунем, як рӯзи мушкилӣ ба кор мебиёд. Нигоҳ кунед, подсознательно ожидание создать мекунанд, ҳамон чиза интизор мешаванд подсознательно, ки ҳамин пула пасандоз кунем, як рӯзи мушкилӣ ба мумкин, ки ҳамин кора мо ба осонӣ, то есть мушкила мо ҳал мекунад. Баъд дар ҳақиқат ҳамон пули пасандоз кардагишон як рӯзи проблема ба мерад, фақат рӯзи мушкилӣ ба мерад ҳамон пул. Анаку мардуми сарватманд пула пасандоз мекунанд ба кадом мақсад? Ки ҳамин пул ман ба ёрдам мекунанд, ман сармоягузорӣ карда корхона месозам ё ки бизнесам месозам. А ҳамин рӯз сар карда пул пасандоз кардан, ин Пул пасандоз кунеду гӯед, ки иншоалло, Парвардигор, ман ҳамин пул қати бизнесама сар мекунам, ҳамин пул қат сарчашмаи бизнеси ман мешавад, ҳамин пул сарчашмаи капитали ман мешавад, ки ба ман, ба фарзандом, ба ниберам, ба иберам, ба ҳамаш ин капитал рафта мерасад. Рокфеллер сохт, шуд ку. Ману шумоам кунем, аста-аста мешавад. Ҳамон инсоное, ки имрӯз мебинед, ки номошон дунёӣ ҳасту дунёгир аст, ҳамин инсоное, ки шумо мебинед, ки имрӯз рақами як ҳастанд, вақташ ба аз қатори охирон рақами як буданд. Ҳамон инсоне, ки имрӯз мебинед, ки пеш ҳастанд, вақташ ба аз паси дигаро буданд. Барои ҳамон ману шумо дилшикаста нашуда бояд, ки ба сари нақшакашии ояндаи худамо шавем. Тарзи фикронаи мардуми камбағал. Нигоҳ кунед, мардуми камбағал, то есть бедные люди, мыслят категориями обвинения. Мардуми камбағал доимо як каса гунаҳгор карда мегардад. Ҳаме бадбахтиҳош ба, ҳаме, чӣ гум, мушкилиҳош ба, ҳаме номуваффақ шуданаш ба мегӯяд, ки ма агар ки ҳамин айби партнёрам шуд, агар ки ҳавай гапи мана мегирифт, дигар буд. Ин ҳозир айби давлат аст, ки ман корхона кардан натонистам, не ки манам медонам, чӣ хел бизнес карданама. А ҳозир ҳамин айби ҳамсоя, ҳамин ҳамсоя мана мушай мекунад, намемонад. Одаме, ки тарзи фикрони камбағалӣ дорад, вай доимо дигарро гунаҳгор мекунад, доимо гунаҳгор кофта мегардад. Вақте ки шумо дигарро гунаҳгор кардан гирифтед, медонед, мумкин ки шумо таскин меёбед, мумкин ки шумо худатона ҳамин чиба бовар кунондед, мумкин ки шумо гуфтед, ки ин айби фалончи, айби фалончи, айби фалончи и так далее. Мумкин ҳамин ба шумо бовар кардед. Вы можете быть правы даже в этом, не ки ин чи ҳаёти шумо дигар намекунад. Мумкин ки шумо прав ҳастед, не ки ин чи ҳаёти шумо дигар намекунад, ягон дигаргунӣ намебиёрад, наоборот, мушкилӣ мебиёрад. Чӣ ба баръакс мушкилӣ мебиёрад? Барои чӣ мушкилӣ мебиёрад? Вақте ки шумо дигарро гунаҳгор мекунед, шумо дигарро ба ҳаққу ҳуқуқ метиҳед, ки эҳсосоти шумо управлять кунад, тақдири шумо управлять кунад. Ягон каса гунаҳгор накунед. Ғурбати зиндагитон ба, камбағалитон ба, қарз бафтиданатон, мушкилотон ба. Манам вақте ки аввал қарз бафтидам, ҳамин хел фикр мекардам, ки партнёром, командам, айби дигаро. Не, ҳаме чи айби худат аст. Агар ки шумо диққат карда бинед, мебинед, ки ҳамин зане, ки шумо имрӯз зиндагӣ мекунед, худатон интихоб кардед. Шумо розӣ шудед, ки баъд падару модар шумо маҷбур кард. Шумо розӣ шудед, ки баъд ҳамин тӯй шуд. Қарзе, ки шумо доред, ҳамин қарза худатон гирифтед, ягон кас шумо маҷбур накарда. Шумо ман ба ҳозир сразу бо як чи мегӯяд, ки э, ман маҷбур шудам. Не, худат ту ҳамун ситуация ба худата загонять кардӣ, барои маҷбур шудӣ. Дигарҳои дигаша ёфтан мумкин буд. Қарзе, ки шумо доред, худатон гирифтагӣ ҳастед. Ҳамун тарзи ҳаёте, ки имрӯз худатон бурдагӣ ҳастед, ҳамуна худатон интихоб кардагӣ ҳастед. Ягон кас шумо маҷбур кардагӣ нест. Агар ки шумо имрӯз таксистӣ кор мекунед, ё ки имрӯз шумо муаллиме кор мекунед, ё ки депутатед, касе набошед, сарфи назар, ина худатон интихоб кардагӣ ҳастед. Барои ҳамин қадар ҳаёти шумо ба ҳамин чи пайдо шудагӣ аст. Барои ҳамон мардуми камбағал фикронаи гунаҳгоркунӣ доранд, доимо дигарро гунаҳгор карда мегарданд. А мардуми сарватманд бошанд, ҳар боре ки ягон камбудӣ ки ҳаёта шумо мебиёд, фақат чӣ мегӯнанд? Ин айби нехватка навыки, умений, айби кам будани таҷрибаи кори ман аст, айби кам будани илми ман аст. Ва ягон каса гунаҳгор намекунанд, худашонам гунаҳгор ҳисоб намекунанд. Вақте ки шумо худатона гунаҳгор кардед, худатон ба боваритон кам мешавад. Не ки агар ки шумо худатона, шахсиятатона бояд гунаҳгор накунед. Гунаҳгор накунеду фақат фаҳмед, ки ҳамин чиз сабаби кам будани илм, кам будани ҳунар, кам будани таҷриба. Начи ҳамон таҷриба агар ман гирам, бо корам ба пеш меравад. Вақте ки шумо мегӯед, ки ин сабаби кам будани таҷриба, кам будани илм, шумо худатон ба боваритон гум намешавад, боваритон меистад. Не ки агар шумо худатона гунаҳгор кардед, ки э, ҳамин айби ман шуд, ки ин хел шуд, айби ман шуд, ки ин хел, шумо наоборот, бовари худатон кам мешавад. Барои ҳамон шахсиятатон ба шумо бояд ки вазминӣ набиёред, наоборот, гӯед, ки ин айби кам будани ҳунара, айби кам будани илм, айби оне, ки ман ҳамин чиза то ҳозира наомӯхтиам, айби оне, ки ман ҳамин даромада насохтам, айби оне, ки ба вақтатар ба сараш нашудам. Ин гапа занед, он вақт майнаи сари шумо роҳи ҳалли кора мековад ва мековад, ки чӣ хел карда роҳи ҳаллаша ёбам. Ба шумо ёрдам мекунад ҳалли кора ёфтан. Ба мардуми панҷум ё чорум, намедонам, следующий общем, чорум, мардуми камбағал Бедные люди мыслят категориями «манна небесная». Манна небесная чи гуфта гап? Давраи ҳамин пайғамбари Мусо пайғамбар ба ҳар барое ки ҳамон мардуми ҳамин евреҳо намуранд, вақте ки 40 сол ва ё дар ҳамин биёбон гаштанд, ҳаво вай мефурмад, манна. Манна ки ҳар саҳар меафтид ва мегирифтан, мехӯрдан. Ҳамин манна сета хосият дошт, аҷоиб хосият дошт. Якумаш ин ки ҳамон рӯз мефурид, бояд ки вай ҳамон рӯз мехӯрдан ва ё то пага вая ҷамъ кардан намешуд. Вая ин хел ҷамъ карда, складировать кардан намешуд. Барои ризқи пагаш бо пагаба мефурмад, фардош фардоба. Барои ҳамон якумин хосияте ки буд ҳамин манна, ҳаме як вая ҷамъ кардан намешуд. Дуюм, чӣ хосияти аҷоибе буд ҳамин манна? Ки бе ягон меҳнат меомад, ба даст меомад, просто ҳамту меомад. Як тӯҳфаи Парвардигор буд, ҳамту меомад, бе ягон азоб, бе ягон меҳнат, бе ҳиче. Дидед, мардуми камбағал ҳамин хеланд. Дидастодед? Анакун чӣ кор мекунад мардуми камбағал? Ҳаме чиза мехоҳанд, ки бепул гиранд: хизмати дугаро, ҳурмати, меҳнати дигаро, чизи дигаро мехоҳанд, ки бепул гиранд. Вақте ки шумо чизи дигаро бепул гирифтед, ана чӣ гум, взяткахӯр шудед. Сарфи назар шумо коргари ҳукуматед ё ки бошед, ё ки намедонам ки ҳастед шумо, агар ки шумо чизи халқа гирифтед, Худо паноҳ диҳад ин чи. Чунки чизи бепул зарараш шумо хеле калона, чунки шумо зӯратон нарасид, ақлатон, зӯратон, зӯраш нарасидааст нафсатон ба. Ин мушкиле калон мебиёрад ҳаёти шумо ба. Таҷрибаи кори ман чизе нишон дод: тамоми одаме ки кор кард, роҳбария ба кор кард ё чизе халқ барасиди, вай аз таҷрибае ки ман дидам, ё ки ягон фарзандаш ҷавонмарг мешавад, ё ки ягон фарзандаш девона шудагӣ аст, ё ки оилаш парализован, ё худаш даҳҳо сол зиёдтар парализована шуда хоб мерад. Чунки вай аз дарун ҳамту шумо шикоф карда мебурад. Вай чизи халқ, ё шумо, ё фарзандат, як кас ба мезанад. Ин чи ҳама чизи гандагиш ки вақте ки шумо чизи бепул як чиза гирифтед, меҳнати каса бепул гирифтед ё чизе каса ҳамту гирифтед, касе ки ҳамун чиза хӯрд, ин нони ҳаромай. Аста аста тараққиёти майнаи сараш кам мешавад. Шумо дидаги ҳастед, баъзе бачаҳое ки фаросаташ нест, фаҳмишаш кам, ин хел чӣ гум, фаҳмишаш кунд аст. Вақте ки шумо вай ба мефаҳмонед, ки ин кора кун ё вай кун, намефаҳмад гуфтагии шумоя, ақлаш намегирад. Барои чи ақлаш намегирад? Барои чи фаҳмишаш нест? Барое ки чи? Худованд вая зеҳнаша кунд кардагиай, зеҳнаш кундай. Чунки чизи ҳаром ба даст задагиай. Ҳаром хӯрдан беҳад ақли шумо кам мекунад, аста аста тавонои шумо нест мекунад. Барои ҳамон ман намедонам шумо чӣ кор карда истодиед. Ман илтимосе ки мекунам ба шумо, ки фарзандотона нони ҳаром набиёред. Барои ҳамин ин беҳад зарур аст. Аз ҳамон чизи худатон ба қаноат кунед. Мана, партнёр қати кор мекунед, 1 сум ба харидага 2 сум нагӯед, ин уже ҳаром шуд. Ойлик қати кор мекунед, ҳамон ойлик ба ҳамон шумо ба ҳамон ойликатон 2000 сомонӣ метиҳад, ҳамон ойлики худатона гиред, дуздӣ накунед. Дидед ки, мисол, шумо метавонед ки унҷо дуздӣ кунед ё ки як рақама дигар кунед, ҳеҷ кас намебинад. Не, ман ягон инсона надидам, ки пешрафтагӣ бошад. Ман бисёр мудирои райпоя медонам, бисёр экспедитороя медонам, мудирои колхоза медонам, мудирои фермаҳоя медонам, раисҳои колхоза медонам, пур бизнесменоя медонам, ки 10 сол, 20 сол, 30 сол кор карда, на нуле. 10 сол, 20 сол, 30 сол аст, 30 сол аст, 40 сол аст ва одамо, чӣ гум, стажи коре дораду, не ки бечораҳо ел ел зиндагиш мегузарад. А сабабаш чист? Ман пештартар гумон мекардам, ки вақт дар кора барои муваффақ шудан. Акун фаҳмидам, ки ҳам вақт, ҳам баракат дар кора. Баракат пайдо мешавад шумо, агар ки шумо тозахӯру ҳалолхӯр бошед. Ин беҳад зарур. Мардуми камбағал фикронаи анамин чизи каса бепул гирифтан дорад. Як каса пурсам, ман ба бепул тиҳад, як каса гум бепул ман ба хизмат кунад, ҳаракат карда ҳамин корро мекунад. Анаку мардуми сарватманд бошад, чӣ кор мекунад? Всё стоит деньги. Тарзи фикрони мардуми сарватманда бинед: ҳама чи пул местад. Барои ҳам мардуми сарватманд ҳам ту биёд, стоянка ба пулаш додагӣ, неки бо ҳамун стоянчик ба камакак зиёдтар метиҳад. Ҳам ту ресторан ё кафе ба дарод, хӯрока мехӯрад, пули хӯрока дод, неки мо официант ба бо камакак чаевые метиҳад ҳама вақт, ҳама вақт. Медонед чӣ? Ба анҳаваё изобилия месозад. Шумо аз додана, дасти кушодаи шумо, шумо ба Худованд зиёд додан мегирад. Нигоҳ кунед, я ин беҳтар. Ман мехоҳам, ки шумо ина фаҳмед. Ман мехоҳам, ки исро фаҳмед: мардуми сарватманд чизе каса бепул намегирад. Барои ҳамон муваффақ шудан метавонад. Барои ҳамон ҳамин давлаташ солҳош қатъӣ мерад. Мисол, ҳам худаш ба, ҳам фарзандаш ба насиб мекунад, ҳам неберу ибераш ба мерасад.